салом алейкум бародарои азиз. Якта опен зафир омадагай. И боз зафироҳои беш буданд. Ау зафироҳои пештанаш не навош да. Солиш 2008 моторш 1.8 қабурғагӣ бензин. Хоб нарушка якон дард якон айб надора. Краскаш сифеш як хушвак балончакош ам навай. Хоб дискои пасои задагӣ да бо капак задагӣ да. Меса нарушкаш ягом айб надора, задагӣ нест ягом ҷош. Краскаш ҳам паридагӣ нест ягом ҷо. Ини ака соҳиби мошина аст. Салом алейкум ака. Я ака худаш биё чақа мана даст мана. Ака сози тишра саломат. Тишра дахир гир. Я ака соҳиби мошина ай. Ин мошин хоб чӣ дард дора бародар? Мошин ака ягон кори мелчи надошта боша ака. Мошин коробка, мотор, як гашт қабурғагӣ ака ина ҳуҷҷат утилизатсия. Ҳуҷҷатош як сола будай? Ҳуҷҷатош солона ҳамаш ҳастай? Мошин бад нест, мошин свежия, кондиционер ҳамаш 100%. Ягон Кондиционер кор мекарад, автопилот, печкаш ҳамаш кор мекарад. ҳама мошин ягон. Биёҷа. Қафои мошина. Қафои мошина чӣ дорам биёҷа. Хоб дигоҳ кунед. Салонша хабар гирем бародаро. Салонш тоза ки озода. Мошин вагон. Ду тадари қафо ручка будай, ду тадари пешаш электропакет. Хоб. Коробка механик. Коробка механик. Эй, мошина хуб барам. Кораҷаҳои беҳтарин мошина. Хоб. Дуруша хабар гирем бародарои азиз, як бор дуруша бинен ҳамаша. Хуб, ана аки нархш бародарои азиз. Нархша чанд мегӣ? 80,000 сомон мегӯям. Бо муомила мешавад. 80 қимати бад аёфи. 78,000. 78 там намешавад. Ҷои ҳамин шидиб ба Хайр, ака ислоҷон хотири худат 75,000. Шам хотири худтаё. ай 75 га арзон намешавад. Ягон кас биё муомилаш мекунӣ. Бо арзон муомила дора. Иншоалло. Алиш наметунӣ. Алиша мешавад. Бачи. Ва чизи зиёда бигирам, фарқ надорад. Алиш мешавад. Хулоса нигоҳ кунем бародаро. Нарх аспатиам алиш мешавад. гомолу аспатирам алиш мекунем. Ина гомолдоро. Гора хона адил бери. Хоб нигоҳ кунем. Хулоса нархш 75,000 бо муомила дора. Алиш ҳам мешава. Ягон кас агар гомоли хеле дошта боша, ба гомолам алиш мекарад. И ака худаш соҳиби мошинай. номероша дар рӯи экран мемонам. Занг мезанен ҳама акада бо далши муомилатона мекунен. Устодтона мегирен, мебиёен мошина як бор хабар мегирен. Ба харидорӣ мекунен. Алло нигаҳбон.